духтаракои хушрӯ ҳози бисёриё азан ҳамин намуд ва ё гирифтаистиян нигоҳ кунен вилюрай ранги бархтай ҳамко хушрӯай блескша биненда метршон арзон шудагия 1 метрш 70 сомонай мо навор доштаем 1 метрш 90 сомон ина марамат бори навда бо арзонтар омадагия метавонен интихоб кунен барошон чанд айра ай 2 метр доставкара сар мекунем барошон 170 марамат 2 метрш бисёриёда кирта мешава марамат карека ира бинен ранги бархат блеск дора ино фақат доставка доран рақамашон аст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд хушраки ай пеш блески фасон дора духтаро нигоҳ кунен ранги королевский бархат метова шушта мепӯшен духтаро ина сиёҳа ҳози хушрӯ гирифтаистия навори мада чӣ хеле ки сиёҳ хушрӯ наомадааст ай некем ай пеш блески фасон дора духтаро ира бинен охи ина худаш маълумай ина сери расветкои фасон марҳамат 1 метрш 70 сомон касое ки духтаракое ки 90 сомонӣ харида будед метрша духтарако хафа нашавен идаф бори навда арзон омад барои авай 70 сомон кардагиян ина интихоб кунен дарда ва как доставкатон мекунанд касе ки анамихел бархтои билюри гирифтаниян метавонен интихоб кунен мана овозои ма гирифтай бахшиш нороҳат шуда бошен ина нигоҳ кунен охи ира бинен ина хеба хушрӯ тофт цветш ина бинен духтаро чӣ хел фасонай расветкош аҷоиботан ҳамаш расветкои богатияй гуфти гапо боз ҳам шарфҳои новинка духтарако нигоҳ кунен ино комбинированиян гирбишину амхи мрамор якҷоя шудагия нигоҳ кунен сангои сваровский беҳад хушрӯ ҳози дига цветошам нишон метам нигоҳ кунен блескша бинен охи чӣ хел хушрӯ чай блескаш нархошон агар дута гирен 60 сомонӣ мана як дона 60 сомон мешава лекин агар якта доставка хоҳен якташа 80 сомон мефурӯшанд марамат духтаро каседа дар корай калони хушрӯван шарфҳои фасонан ина расветкош якта ба якта ма шумода нишон додистам 2 дона гирен агар 60 сомонӣ донаша 60 сомонӣ ҳисоб мекунанд лекин агар якта гирен 80 сомон ҳисоб мекунанд донаша рақамошон ҳаст дар рӯи экран доставка дар кортон боша нависен даррав доставкатон мекунанд расветкоша бинен охи чӣ хел хушрӯчай мана марҳамат нависен хушрӯгии материала бинен хай духтарако чӣ хел фасонай ина бо акция рафтаистай диден чӣ хел хушрӯ беҳад блескаш фасонай нархшон се либосаш 200 сомон акцияи калон рафтаистай духтарако успед кунен се либос 200 сомон баъд инчунин ин материалам биненда чӣ хел материали фасончаяй иям ҳам хел духтаро се либосаш 200 сомон беҳтарин нархай успед кунен фақат доставка дора баъд анами амбреора беҳади баъд бисёр пурсиден духтаро нигоҳ кунен инаи занҷиабил глак ҳами се либос мондагияй тамом леки як одамда се либос наметем як либоси мисол бигиранд ина як либос аиш мисол ятаиш сета шавада умуман бад метиҳанд хулас нархошон дидена ҳамаш ҳамё се либосаш 200 сомон беҳад хушрӯ инаи цвета бинен ва тигра бинен духтаро чӣ хел расветкаи хушрӯвай мана и медонед сета ба фикрам ранг додиста ира бинен чӣ хел хушрӯ мана марҳамат инаи цветчам бинен и цветчам хушрӯ мана ҳамаи цветаш боӣ ина тигри мепурсиден духтаро марҳамат тигракои фасони хушрӯш омадагияи акцияда успед кунен се либос 200 сомон бовар кунен я либос намедонам 66-67 сомон меафтатона беҳад арзон ина касе либос гирай ҳатман нависен холои туйдор барои савдо каседа чизе дар корай бинависен ина шумода доставка мекунанд ина тигриёш будак баъд ҳаст бо аднатонишам бисёр пурсидан марҳамат аднатонишам ҳаст баъд анаи барои момаи арӯс гуфти гапо ина савзош диден чӣ хел хушрӯ барои модаро нархаш се либосаш 200 сомон шумо метавонед аз ҳамаш я либосӣ гирен духтаро мешава се либос аз се намудаш агар гирен 200 сомон беҳад нархи хуб анаи аднатониёшай диден чӣ хел
фиолетовый зард катя диден чиқа хушрӯ мана цвета бинен кам мондаги духтаро успед кунен мана сиёҳу коричневӣ и хоҳӣ тарафша медузонен хоҳен и тарафша беҳад хушрӯай ҳамра светкаш ҳам моделиш ина ам се ранг мезана аҳамиятинда чиқа рангакои хушрӯ марҳамат се либос 200 сомон бо блескира намегин ҳам қаблистияши хушрӯай мана ворсуш аҷоибот тозаи хушрӯай мана патша бинен ина ишам се либос 200 сомонай бисёриё мехостанд хеле амбре гиранд духтаро успед кунен даётон боша як либосаш ира 150-160 сомон буд ҳозир боша аксияи калонтарин рафтестай се либос 200 сомон шудагай мана духтаро кадомеш маъқул мешава аз рӯи навор скриншот кунен равон кунен рақамошон ҳаст дар рӯи экран даррав доставкатон мекунанд иноне ки як либоси мондагиа ина успед кунен духтарако мана инами рангош мана иша хушрӯай яке либоси мондагиа интихоб кунен даррав доставкатон мекунанд